салом ба роғибони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври дуюми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. даври дуюми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум он гуна баргузор шуд ки интизориашро надоштем. масалан дар барномаи аввал мо дастаи сомони данғараро ба ду дастаи муддаии асосии чемпионат дохил кардем. инам ба хотири бозиҳои мавсими гузашта буд. аммо дар бозии муқобили шодмони ҳисор дастгаҳи мазкур ба мушкилиҳои зиёд дучор шуд. дар сӯи дигар аз дастаҳои навкор тими нораки шаҳри норак моро ҳайрон кард. онҳо дар хонаи худ муқобили дастаи саразми шаҳри панҷакен бозӣ доштанд. бовар кунед дастаи навкор он гунае дар лига якум бозӣ дорад ки фикр мекунед чандин сол шуд дар ин мусобиқа иштирок мекунад. сарҳадчи аввали мавсимро хуб оғоз кард ва онҳо мавсимҳои қаблӣ низ ин корро мекарданд. ҳарчанд бозии дуюми онҳо бо рангони навкор дуруст омад, вале бозии хеле зебо ва аз нигоҳи тактикӣ касбиро нишон доданд. аз дастаҳое ки ҳанӯз дар аввал онҳоро ба қатори дастаҳои муддаӣ ворид кардем, фақат парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ва моҳири ёвон устуворона рисолати худро иҷро карда истоданд. ҳар дуи дастаҳо дар даври дуюм муқобили ҳарифони худ бозиҳои хуб нишон доданд. аммо бозии дигаре ки ба истилоҳ темпи баланд дошту голи кам, ин рақобати дастаҳои сарои камар ва сардори шаҳри турсунзода буд ки ин мавсим ҳар ду дар ҳолати хуби варзишӣ қарор доштанд. бозии ин дастаҳо ҳарчанд дифоъкорона буд, вале хеле айёрона сурат мегирифт. зуд ҳар дуи тараф контрҳуҷумҳоро ба роҳ мемонданд. фақат ҳамин ки бо бозии дифоъкорона ҳар дуи тимҳо ба задани голҳои зиёд даст наёфтанд. холас дар ин нақши барнома аз рафти рақобатҳои даври дуюми мусобиқа зиёдтар ҳарф мезанем. чӣ гуна гуфтем дастаи парвоз аз умраи он дастаҳоест ки рисолати фаворити асосӣ будани худро дар ду даври аввал иҷро мекунад. бозии даври дуюми онҳо муқобили дастаи масчов буд. ҳарчанд билохира натиҷаи бозӣ ба хости дили мухлисони парвоз шуд, аммо дар рафти рақобат бозии дастаи масчови навкор фавқулода буд. онҳо муқобили дастаи пурқувваттарини чемпионат бозии арзанда нишон доданд. дар аввал ҳарчанд соҳибони майдон бо ҳуҷумҳои пайҳами худ идораи бозиро ба худ мегирифтанд, вале оҳиста бозии дастаи масчов низ хубтар мешуд ва зиёди фурсат дастаҳо бозии баробар нишон доданд. ин буд ки натиҷаи бозии як дастаи пурқувват ва як дастаи навкор бад набуд. шакли кӯтоҳи бозиро тамошо мекунем. рақобати дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ва масчоҳи ноҳияи масчоҳ яке аз бозиҳои ҷаззоб дар даври дуюми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум буд. тими масчоҳи ноҳияи масчоҳ ки ҳамин мавсим ба қатори дастаҳои лигаи якум ҳамроҳ шуд, бозиҳои хуберо ба роҳ мемонад. дар қисмати аввали дидор ҳар дуи дастаҳо бозии баробар нишон медоданд. сараввал футболбозони мизбон аз масофаи дур аввалин зарбаи мустақимро ҷониби дарвозаи масчоҳ равон карданд, вале баъдан чунин имкониятҳои хубро дар назди дарвозаи парвоз футболбозони тими масчоҳ ба миён меоварданд. онҳо дар як фурсат қариб буд аз иштибоҳи дарвозабон истифода бурда голи аввалини бозиро ба ҳадаф мерасониданд, вале дифоъгарони парвоз ин ҳолатро бартараф намуданд. ҳамин гуна бозингарони масчоҳ ҳуҷумҳои пайҳами худро ба роҳ мемонданд. ҳатто дар як фурсат бо ирсоли ҳамдастаи худ муҳаммад иқбол аминзода қариб буд ба задани гол даст ёбад, аммо дарвозабон ин зарбаро бартараф кард. баъдан боз барои муҳаммад иқбол ҳамдастаҳояш фурсати голзанӣ ба миён оварданд ва боз ҳам дарвозабон зарбаи ӯро баргардонид. дар қисмати аввал футболбозони парвоз низ имконияти голзанӣ доштанд, махсусан партофти онҳо ба дохили ҷаримагоҳ ки дифоъгарони масчоҳ аз уҳдаи бартараф кардани он баромаданд. кӯшишҳо аз ҷониби ҳар ду тараф зиёд буд, вале ба дастаҳо муяссар нагардид то ҳисоби бозиро кушода намоянд. дар оғози қисмати дуюм бошад футболбозони дастаи парвоз аввалин имкониятро ба вуҷуд оварданд, аммо ба задани гол даст наёфтанд. ин буд ки дар ҳуҷуми ҷавобӣ дар дақиқаи 53-юми дидор футболбозони дастаи масчоҳ ба задани гол даст ёфтанд. боз ҳам паси хеле хуб ба муҳаммад иқбол аминзода дода шуд ва футболбози мазкур дарҳол тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ҳаво дод ки дилшодбек рустамзода онро бо сар дохили тури дарвозаи парвоз намуд.
баъди голи футболбозони мастҷоҳ бозингарони дастаи парвоз пурра ба хати ҳуҷум гузаштанд. дар аввалин ҳуҷуми худ баъди гол имконияти хеле хубро дар назди дарвозаи ҳарифашон ба вуҷуд оварданд, вале голи задаи муҳсин рустамзодаро бо сабаби офсайд довари бозӣ ба инӯбат нагирифт. дар як бозигузории дигар футболбозони дастаи парвоз имконияти хеле хуби голзаниро ба миён оварданд, ки аз канори чап тӯбро ба назди дарвоза ирсол намуданд ва аз мавқеи озод маҳмадалӣ азизбоев бо сар тӯбро дохили дарвоза кард ва ҳисобро 1-1 мусовӣ намуд. ҳамин тавр ҳуҷумҳои пайҳами футболбозони парвоз идома меёфт ва бозингарони дастаи мастҷоҳ пурра ба хати дифоъ нишастанд. футболбозони дастаи парвоз то охири рақобат фурсатҳои зиёди ба гол наздикро ба вуҷуд меоварданд, вале ҳисоби дидор то дақиқаи 90 бетағйир буд. баъдан дар дақиқаҳои охири дидор баъди як бозигузории хеле зебо ҷаҳонгир алиев ба задани гол даст ёфт ва тими парвозро дар ҳисоб ба пеш баровард. ҳамин тавр тими парвоз дар бозии дуюми худ низ 3 имтиёз ба даст овард ва дар мавқеи дуюми ҷадвали мусобиқа боқӣ монд. дастаи исфара чанд мавсими охир хеле бебарор аст. бозиҳои заиф нишон медоданд ва натиҷаҳои даста билохира ин тимро ба қатори аутсайдерони чемпионат мебурд. аммо оғози ин мавсим барояшон хуб оғоз шуд. тағйиротҳои дохили дастаӣ ва ҷалби бозингарони таҷрибадор ба ин даста имкон дод ки дар даври аввал тими сарҳадчиро дучори шикаст намоянд ва аввалин се холи худро ба даст биёранд. аммо хеле мутаассифона зиёд дар даври дуюм онҳо муқобили яке аз дастаҳои беҳтарини чемпионат моҳири ёвон рӯбарӯ шуданд. ҳарчанд фурсатҳои хуб ба миён меоварданд, вале хати дифои хеле пурқуввати моҳир намегузошт то онҳо ба задани гол даст ёбанд. моҳир бошад дар хати ҳамла сегонаи беҳтарини бозингаронро дорад ки фурсатҳои ба миён омадаро хеле мисли нони хоидагӣ фурӯ мебаранд. акнун дар ин бозии мушкил исфара ба чӣ натиҷае рӯбарӯ шуд, якҷо тамошо мекунем. дастаи исфараи шаҳри исфара дар даври дуюми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум тими моҳири ёвонро қабул кард. барои дастаи исфара ин яке аз бозиҳои мушкил ба ҳисоб мерафт. ҳанӯз аз аввали рақобат футболбозони дастаи моҳир ҳуҷумҳои пайҳами худро ба роҳ мемонданд ва фурсатҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд меоварданд, махсусан шоин боев ки дар аввали рақобат имкони боз кардани ҳисобро дошт, вале зарбаи ӯро дарвозабон баргардонид. ҳамин гуна ҳуҷумҳо дар иҷрои футболбозони дастаи моҳир хеле зиёд буд, махсусан аваз камчинов як маротиба бо дарвозабон 1-1 баромад, аммо суръати худро идора карда натавонист ва тӯб аз майдон берун баромад. дар як фурсати дигар ҳоруншоҳ қаҳоров баъди тӯбравоӣ суръати хуб касб кард ва бо гузариши як футболбози ҳариф аз масофаи дур зарбаи мустақим зад, ки дарвозабон зарбаи ӯро баргардонид. дар натиҷаи ҳуҷумҳои паёпай боз лидери даста шоҳин боев имкони бо сар гол заданро дошт, вале дарвозабони дастаи исфара аз худ маҳорати баланд нишон медод ва зарбаҳои бозингарони моҳирро бартараф мекард. яке аз чунин ҳунарнамоиҳои олии дарвозабони исфара боз ҳам баргардонидани зарбаи сахти шоҳин боев аз масофаи андак дуртар буд, ки нагузошт тӯб дохили дарвоза гардад. дар ин дидор зарбаҳои шоҳин боев бешумор буд.
барои ӯ зуд имкониятҳо ба вуҷуд меомад, аммо тӯб дохили тури дарвоза намешуд. баъди ҳуҷумҳои зиёди номуваффақ, футболбозони дастаи моҳир бо як голи зебои Абдухолиқ Алимов дар дақиқаи 33-ум ҳисоби дидорро боз карданд. гол бо услуби машҳури қайчӣ зада шуд, ки мухлисони минбарро дар ҳайрат гузошт. ин охири кор набуд. баъди гол футболбозони дастаи моҳир зуд як фурсати хатарноки дигарро дар назди дарвозаи Исфара ба роҳ монданд. ҳоҷи Акбар Холмуродов аз мавқеи озод зарба зад ва тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрду баргашт, ки Шоҳин Боев натавонист баъди баргашти тӯб зарбаи дурустро иҷро намояд. барои футболбозони дастаи Исфара қариб ки шонси гол задан вуҷуд надошт. ҳуҷумҳои пайҳами меҳмонон онҳоро ба тан меовард ва зарбаҳои бозингарони моҳир пай дар пай ҷониби дарвоза равон мешуд. фақат як маротиба бозингари дастаи Исфара Меҳруллобек Асланов бо дарвозабон як ба як баромад, ки дарвозабони моҳир ин фурсатро зуд бартараф сохт. дигар давоми бозиро футболбозони дастаи моҳир идора мекарданд ва дар натиҷаи як комбинатсияи зебои дигар ниҳоят барои Шоҳин Боев як имконияти хуби зарбазанӣ ба вуҷуд омад, ки ин навбат дарвозабон имкони баргардонидани онро надошт. ҳамин тавр Шоҳин Боев ҳисобро 2-0 ба фоидаи дастаи моҳир анҷом дод. дар қисми дуюми рақобат аввалин фурсати хатарноке ки ба вуҷуд омад боз ҳам аз ҷониби Шоҳин буд, ки боз ҳам дарвозабон зарбаи ӯро бартараф кард. дар дақиқаи 60-уми дидор дар ниҳоят бозингари соҳибноми дигари моҳир Аваз Қамчинов аз партофти хеле хуби ҳамдастааш тӯбро дохили дарвоза кард. ҳамин тавр то охири дидор ҳарчанд барои футболбозони дастаи моҳир имкониятҳои зиёди дигар буд, вале ҳисоб тағйир наёфт. ин ғолибияти дуюми дастаи моҳир аст, ки дар ҳарду рақобатҳо дастболо шуданд ва бо 6 имтиёз дар садри ҷадвали мусобиқа қарор доранд. бозиҳои дигари чемпионат ба таври зайр сурат гирифтанд. ҳоло ҳам бозингарони дастаи душанбе ки ҳайати пурраи мунтахаби 17-солаи кишварро ташкил медиҳанд, дар бозиҳои Лига Якум иштирок надоранд. онҳо дар дастаи душанбе бозӣ мекунанд ва ин навбат меҳмони онҳо дастаи Ваҳдат буд, ки бо ҳамин сабаб бозии мазкур баргузор нашуд. дастаи Парвоз, чӣ гуна гуфтем, дар майдони худ дастаи Масчоҳро бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард ва дастаи Норак бо Сараз баробар, яъне 2-2 бозиро анҷом доданд. дастаи Шодмон бошад дар майдони худ дастаи Сомони Дангараро бо ҳисоби 3-1 дучори шикаст кард ва дастаи Сарҳадчӣ бошад дастаи навкори дигари чемпионат Рангонро дар майдони худ бо ҳисоби 3-1 мағлуб намуд. чӣ гуна гуфтем, дастаи Моҳир дастаи Исфароро бо ҳисоби 3-0 дучори шикаст намуд ва Сарои Камару Сардор билохира бо ҳисоби 1-1 бозии мазкурро анҷом доданд. ҷадвали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум дар даври дуюм ба таври зайл шуд. ҳоло ҳам дастаи Моҳир бо 6 имтиёз ва таносуби голҳо аз Парвоз дар мавқеи аввал бо 6 имтиёз меистад ва дастаи Парвоз низ дар қатори дастаи Моҳир 6 имтиёз дорад ва чӣ гуна ки гуфтем, фарқияти чанд умурҳои дигар ин дастаро ба мавқеи дуюм овардааст. дастаи Шодмон бошад бо 4 имтиёз дар мавқеи сеюм аст, Сарои Камари 5 бо 4 имтиёз дар мавқеи чорум ва дар таххонаи ҷадвал дастаҳои Масчов ва Ваҳдат аз зумраи он дастаҳое мебошанд, ки то ҳол ягон имтиёз ба даст наоварданд. бозиҳои оянда, яъне даври сеюми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл сурат мегиранд.
дастаи сарои камар ба меҳмонии дастаи Исфара ба шимоли кишвар меравад. дастаи Сомони Данғара бошад дар майдони худ дастаи Сарҳадчиро интизор аст. дастаи сардори шаҳри Турсунзода бо ваҳдати шаҳри Ваҳдат дидор анҷом медиҳад ва дастаи Рангони Навкор бошад. ин навбат бозии хеле мушкил дорад ки он ҳам муқобили дастаи Моҳири Ёвон аст. дастаи Мастчои Навкор бошад бар муқобили яке аз дастаҳои навкори дигар дастаи Норак мубориза мебарад. саразми шаҳри Панҷакен дар майдони худ дастаи Шодмони Ҳисорро интизор аст ва душанбе бошад дар муқобили Парвоз қарор мегирад. ин шаҳри даври дуюми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд барои шумо шаҳру тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.